ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи он нафароне ки айни ҳол моро тамошо дорен. пеш аз ҳама рӯзи саиди ҷумъаро бар ҳар яке шумо муборакбод мегӯем бародарони азиз. имрӯз беҳтарин рӯзи ҳафта аст, рӯзе аст ки ҳар яке мо бояд дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошем. худованди меҳрабон ҳар яке мо шуморо дар паноҳаш нигоҳ бидорад. мо ҳамеша дуогӯ ҳастем ки худованд ҳар яке шуморо бо дасти пур, бо сари баланд ба назди падар модар барбигардонад. ва бародарони азиз, чӣ хеле ки ман ваъда додум, бисёри бародаро аз шаҳрҳои Россия мошинҳои фурӯшиашонро ба мо равон кардаги ҳастанд ва ман гуфта будам ки дар як ҳафта, дар як рӯз мошинҳои подписчикои канала бепул реклама мекунем. ин рӯз ҳамун видео ҳастай, рӯзои ҷумъа, дар як ҳафта рӯзои ҷумъа мошинҳое ки шумо ба ман равон мекунед ва ман дар канал бепул реклама мекунам. ва он нафарое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, метавонед бародаро дар канал обуна шавед ва мошинҳои фурӯшиятонро марҳамат ба номрои ватсапи мо равон кунед ва мо дар канал бепул реклама мекунем. имрӯза наварда дорум бародаро 16 мошини фурӯшии дигар аст ва аз шаҳрҳои Россия ҳам ҳаст, аз Тоҷикистон ҳам ҳаст. хулоса навора тамошо мекунем ва насиб кардагӣ бошад рӯзи шанбе ва якшанбе аз мошинбозори душанбе видео карда барои шуморо пешкаш мегардонем. раҳмат ки ин қадар моро дастгирӣ мекунем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем ва мо ҳам дастгириҳои шуморо мебинем, як илҳоми нав мегирем, як кӯшиш мекунем ки видеоҳои нав, як чизи фоидовар барои шуморо пешкаш бигардонем. гапа зиёд намекунем, навора то охира тамошо мекунем ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. албатта ки лайкҳоро зиёд наброрем. саломат бошем. мошине ки дар навори имрӯза барои шумо реклама мекунем ва аз 2107 аст ки як бародармон, як подписчики канали Автолайф айрасия равон кардагӣ аст ва гуфтааст ки ҳамин мошина метавонем ки ба кредит ҳам бигиранд, ними сумша битан ва ними дигаша ҳар моҳ метаҳанд. хулоса ҳам хеле вариантҳо дора. ҳамин бародар худаш гуфтагӣ аст дар ҳамиҷа. солош 2012 хато накунам, соли 44 нависондай ва як ҳафти инжекторай. ҳолаташ гуфтааст беҳтаринай. номероша мемонам бародаро, қатъи ҳамсӯҳбат бишен, ана барои шуморо бо бештар маълумот метавад ва ба мошини Тоҷикистон алиш мешавад. ягон мошине ки дар Тоҷикистон боша ба ҳамин алиш мешавад. хоб номерош +1 913 512 49 73. ватсап, имо дора, ҳамсӯҳбат бишен. айноми канали Автолайф ҳатман занг бизанем, барои шуморо бо арзон мекунам. ва мошини якуми мо боша Hyundai Sonata. солош 2020, кузов седан, объёми моторош 2 ва дар ҳамҷа соҳиби мошин гуфтааст ки турбои спортай, вагон Америка, задагӣ надора, растамошка шидагиай, фулай, ҳама наварота дора. хоб нархаш 289 000 сомонӣ астай, бо муомилаам дора. номерош 901 61 00 70. ва мошини деюм бошад BMW X6, солош 2012, кузов внедорожник ва объёми моторош 4 ва 41 000 пробег дора, мотор дизел, растамошка шидагӣ, коробкаш вариаторай ва гуфтааст ки мошин ҳама наварота дора, покиза фулай, кожни салон, обогрев сидений, обогрев рул, мултирул, DVD, CD, микрофон, AUX, USB, 5 камера, отпечатки, кондиционераш кор мекунад, климат контроль, круиз контроль, ҳама наварота хулоса дора. нархаш бародаро 285 000 сомонӣ астай, бо арзонам мешавад. ва номрои соҳибша мемонем 908 57 79 77. ва мошини сеюм бошад BMW C, солош 2007, кузов седан, объёми мотор 2 ва бензини холияй, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва гуфтааст ки мошин вагони айкарея овардагишан, погиза фулай, старт-стоп, монитор, лифт сидени, обогрев сидени. нархаш 84 000 сомонӣ астай, бо арзонанӣ мешавад. ва номрои соҳибаш 924 40 27 0
7. ва мошини чорум бошад Opel Astra F хачибек, солош 97 кузов хачибек ва объеми мотораш 1.6 газа бензин, растамошка шидагӣ, коробкаш механик ва гуфтааст ки 1.6 простоя, кондиционераш 100% кор мекунад, мотор ходовой 100%, 4 баллони нав, дата электропакет ва нархаш 45 000 сомонӣ астай, арзонан мешавад. номерош 929 67 44 44. ва мошини панҷум бошад ВАЗ 2109, солош 98 кузов хачибек, объеми мотор 1.6 ва газа бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш механик ва гуфтааст ки ана дар ҳолати хуб қарор дорад, мотораш зверай, ана нархаш 21 000 сомон, бо арзонан мешава. ва номерои соҳибаш 927 07 51 51. ва мошини шашум бошад Toyota Camry. бинем бародаро ки ҳамин бародар мошина равон кардааст, на солаш аст, на мотораш аст ва ман ҳамчун як бародари шумо хоҳиш мекунам, ҳангоме ки мошинотонро равон мекунен, солша, объеми моторша, дар куҷо қарор дорад, Россиядай, дар Тоҷикистоной, кадом шаҳрдай, кадом ноҳиядай, як информатсия, як маълумоти кӯтоҳак равон кунем бародаро. баъд бисёраш мошина равон мекунад, нақша наменависона, ё ки мошина равон мекунад, солша наменависона, ё ки номерои телефонша наменависона. аз ҳамин хотир ман хоҳиш мекунам як маълумоти кӯтоҳак равон кунем. ва ҳамин Camry бародаро нархаш 75 000 сомонӣ ва гуфтааст сарошна сум дар корай. номерош 915 48 45 55. ягона хатон занг мезанем, баъд мумкин барои шумо бештар маълумот бута барои дариҷа фақат як номери соҳиб шай ва нархи мошин. ва мошини ҳафтум боша Citroen C5. и ба фирм мошинои китайст ки ай намедонам чӣ хел мошина ки ай випуску кам айрост дига май наякум бура ида номша хондистам. ана солош 2002 бензини холия, нархаш 27 000 сомонӣ, гуфтааст бо муомила мешава. номерош 988 01 91 11. занг бизанед, ин бародар бо барои шуморо пурратар маълумот мета, ана бо муомилаи хубам дора. ва мошини ҳаштум бошад Opel Sedan, солош 94, объеми мотораш 1.6 газа бензин, акклиматори пачка ва гуфтааст ки мошин қарор дорад дар Ҷалолиддини Балхӣ. ана нархаш 20 000 сомонӣ, номерош 935 66 04 84. ва мошини нӯҳум бошад Opel Hatchback, солош 93, мотор 1.6, коробка механик, газа бензин, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва гуфтааст ки даронаш полни кожа, чихолу нав, самбуфер дорад, документош то 15 декабра, ана нархаш 15 000 сомонӣ. номерои соҳибаш 933 10 45 45. ва мошини даҳум бошад Opel Caravan, солош 96, мотор 1.6, 1 сол ҳуҷҷат дора ва гуфтааст ки баллонош ходовоиш 100%, 4 та диска падарка, нархаш 34 000 сомонӣ, бо арзонат мешавад. ва номерои соҳибаш 907 24 07 24. ва мошини 11 бошад Opel Astra 8, солош 2009, бензини холӣ, нархаш 50 000 сомонӣ ва гуфтааст ки алишан мешава. номерош 911 26 82 88. ва ман як чиза бародаро хотиррасон мекунам, вақте бисёри бародаро дар WhatsApp мошин равон кардан ва ман ҳамин WhatsApp-и маро як бародарам дар телефони хичам гирифтай ба як номер ду WhatsApp гуфтай мекушам, ана WhatsApp дам хеле намешидай ки ба як номер дута WhatsApp кушодан. вақте ки ӯ WhatsApp-ша кушодай, WhatsApp-и ман телефони мудаллил шид, ана рости гапа бигӯем, чанд мошин рӯзи душанбе буд, хато накунам, ё сешанбе буд, равон кардагӣ буданд, ҳама удалил шидан. ва ман бахшиш мепурсам ҳамин бародаро ки агар мошинатон набоша, як бори дигар бародаро дар номерои WhatsApp-и ман ана равон кунед ва ман албатта ки ҳафтаи дига мошинои шуморо якумин шида реклама мекунам. ва мошини 12-ами мо бошад Mercedes, солош 2008, кузов Sedan, объеми мотораш 5.5, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш автомат ва гуфтааст ки мошин навай, тӯй гаштагӣ нест. ҳалиш мешавад бо ягон Е-класси японка, болои сум, ана Lexus-ан мешавад, Toyota Camry 2005, 2015, 2016. ҳам хел варианти ҳалишиам дора. ана
тонировкаш яксола гуфтааст ягон камбудӣ надорад. Номерош ва нархи ҳамин мошин 222 000 сомонӣ. Номерои соҳибаш 919 83 86 86. ва мошини 13 бошад. Opel Astra F, солаш 98, кузов хечибек, объеми мотор 1.6 ва гази бензин, растамош кашидагӣ, коробка механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 10 моҳ гуфтааст техас мотораш, ДТ электропакет, кондисионер, монитор, задни камера, ходовои пеши пушташ 100%. Мотор масъала намехӯрад, дуд намекунад. ира гуфтаи соҳиби мошин, нархаш 32 000 сомонӣ. Номерош 927 88 88 28 927. ба мошини 14 бошад. Hyundai Sonata, солош 2010, кузов седан, объемаш 2 ва 142 000 пробег дорад. бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва гуфтааст ки мошин вагони полни наворотай, 4 баллони нав. нархаш 92 000 сомонӣ, бо арзонан мешавад. номерои соҳибаш 929 66 66 63. ва мошини 15 бошад. Audi Q7, солош 2007, кузов внедорожник ва объеми мотораш 4 ва состоянии нав, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва гуфтааст ки ана погиза фулай. нархаш 140 000 сомонӣ, арзонам мешавад. номерош 927 46 01 00. ва он бародароне ки мошини шумо агар яке дарами байн набошад, як рӯз дига павгин 3-4 мошинам хеле шид ва ман вастанавид кардан натонистам. бародаро хоҳиш мекунам як борига равон кунед. ҳафтаига якумин шида мошини шуморо ман дар канал бепр реклама мекунам. ва он нафаре ки мошини фурӯшӣ доранд, марамат номерои WhatsApp мо 24 соат дар хизмати шумо аст. ва саҳар насиб кардагӣ бошад аз мошинбозори душанбе мошинои гуфтагиатонро, мошинои маъқулатонро бинависонед, видео карда барои шуморо пешкаш мегардонам. дар хизмати шумо будам ман Суҳроб. ин канали Автолайф аст. то наворои оянда худованди меҳрабон ҳар яки мо шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад. саломат ва зинда бошед.